ассалому алайкум тамошобинони гиромӣ. имрӯз мо аҳли кормандони осорхонаи миллӣ дар яке аз мавзӯъҳои таърихие ки аҳамияти хеле муҳими илмӣ ва таърихӣ дорад бо номи Чимқурғон дар деҳаи меҳнатободи ноҳияи шаҳри нав қарор дорем. ин мавзеъ тибқи маълумотҳо тақрибан 350 гектар масоҳа дошта, он дар яке аз мавзеъҳои хеле хушманзара қарор дорад. ин мавзеъ мебошад ки марбут ба замони кушониён буда, дар натиҷаи корҳои бостоншиносӣ аз ин ҷо осори зиёди таърихӣ кашф гардидааст ва албатта ин осоре аст ки баёнгари он аст ки ҳудуди имрӯзаи Тоҷикистон дар воқеъ таърихи хеле қадима ва кӯҳан дорад. тамошобинони гиромӣ, Аҳорун шакли асосияш Ахарун буда, ин мавзеъи таърихӣ мебошад ки дар миёни албатта ҳудудҳои Шумон ва Чахониён дар водии Ҳисор қарор дорад ва ин корҳои бостоншиносии ёдгории Чимқурғон айни ҳол дар мавзеъ баргузор гардида истодаанд ки он аз 4 теппаи бо ҳам пайваст иборат аст ки ин корҳои бостоншиносӣ дар теппаи рақами 1 оғоз гардидааст ва теппаҳои рақами 2, 3 ва 4 бошад бо ҳам пайваст ҳастанд ва он дар шакли нимдоира дар ин ҷо қарор гирифтаанд. ин теппаҳо дар баландии 15-20 метр аз сатҳи замин қарор дошта, албатта масоҳати ҳар яке аз онҳо аз ҳудуди 1 то 1,2 гектарро ташкил медиҳанд. дар маҷмӯъ ин мавзеъ барои зиндагонии инсоният як мавзеъи хеле хуб ва мувофиқ мебошад ва ҳамзамон аз назди ин ёдгорӣ ҷӯе мегзарад ки ин баёнгари он аст ки дар он айём албатта шаҳр дар мавзеи мавҷудияти об сохта ва баъдан мавриди истифода қарор гирифтааст. дар ёдгории бостонии Чимқурғон корҳои бостоншиносӣ солҳои 1961-1970 бо роҳбарии Бобоев ва Зеймал ба роҳ монда шудааст. дар даврони истиқлол соли 2015 ҳайати кормандони осорхонаи миллии Тоҷикистон бо роҳбарии доктори илмҳои таърих Давлатхоҷа Довудӣ корҳои бостоншиносиро дар ин ҷо баргузор намуданд ва имрӯз албатта як ҳайати бо нуфузи дигари бостоншиносони осорхонаи миллии Тоҷикистон зери роҳбарии доктори илмҳои таърих Хоҷаев Шералӣ дар ин ҷо корҳои бостоншиносӣ баргузор намуданд. дар умум ин осор ки дар натиҷаи корҳои бостоншиносӣ кашф гардиданд баёнгари он аст ки Чимқурғон яке аз шаҳрҳои хеле пурнуфуз дар он даврон арзи ҳастӣ кардааст, зеро дар ин ёдгорӣ ки марбут ба давраҳои мухталифи таърихӣ аст, аз ҷумла дар ин ёдгорӣ осори зиёди марбут ба замони кушониён кашф гардидааст. ин баёнгари он аст ки дар асрҳои 7 ва 8 дар ин шаҳр албатта ҳаёт вуҷуд доштааст ва ин далели равшани он аст ки дар ин мавзеъ як шумораи зиёди аҳолӣ зиндагонӣ мекардааст ва шояд ки ин ҳамон пойтахти давлати Аҳорун бошад. тамошобинони гиромӣ, аҳли бостоншиносони осорхонаи миллии Тоҷикистон дар соли ҷорӣ дар натиҷаи корҳои бостоншиносӣ дар ин мавзеъи таърихӣ осоре кашф намуданд ки онҳо аз шаҳрсозӣ ва меъмории ин айём гувоҳӣ медиҳанд. аз ҷумла яке аз ҷолибтарин бозёфтҳое ки дар ин ҷо мушоҳида карда мешавад, ин ҳам шабакаи обтаъминкунӣ маҳсуб меёбад, зеро дар ин ҷо ду навъи қубуре мушоҳида мегардад ки яке қубури гирд буда, ин ба хотири бо об таъмин намудан истифода мегардид, аммо оби ифлос касиф бошад ба воситаи ин гуна ҷойҳои махсуси дигаре ки онҳо аз ғишти пухта сохта шуданд ба берун хориҷ карда мешуданд. яъне дар умум ин бозёфт баёнгари он аст ки ниёгони тоҷикон аз замонҳои қадим обро ҳамчун як унсури муқаддаси зиндагонӣ қадр намуда онро хеле сарфакорона истифода менамуданд ва ин бозёфтҳо низ яке аз ҷолибтарин ва муҳимтарин бозёфтҳо дар ин айём аз ин ёдгорӣ маҳсуб меёбанд ки инҳо албатта дар ҳолати хеле хуб ҳифз гардиданд. дар баробари истифодаи васеъи навъҳои гуногуни хишт дар осори меъмории ин ёдгорӣ, албатта як навъи хиштҳои пухта маҳз барои сохтани ҷӯйҳои обгузар ки ба воситаи ин ҷӯйҳо обҳои ифлос аз дохил ба берун интиқол дода мешуд, мавриди истифода қарор гирифтанд.
ин баёнгари он аст ки дар ин айём навъҳои гуногуни хишт аз ҷумла хиштҳои пухтаи андозаашон мухталиф сохта мавриди истифода қарор гирифтаанд ки инҳо аз рушди ҳунари меъморӣ ва албатта шаҳрсозӣ дар ин айём гувоҳӣ медиҳанд. тамошобинони гиромӣ, як аз омилҳои рушди ҳунармандӣ дар ин мавзеъи таърихӣ ин кашфи шумораи зиёди зарфҳои сафолӣ маҳсуб меёбад. як аз ҷолибияти зарфҳое ки аз ин мавзеъ бозёфт шудаанд дар он ҳастанд ки онҳо дорои муҳрҳо мебошанд. дар баъзе ёдгориҳои таърихӣ осори таърихие ки бозёфт шудаанд аз ҷумла дар ҳунари кулолгарӣ муҳрҳо ё худ тамғаҳо аниқтараш дар қисмати қафои зарф мушоҳида мешуд. аммо бори нахуст дар ин мавзеъ осоре бозёфт шудаанд ки дар ин ҷо мо тамғаҳоро дар дохили зарфҳо мушоҳида мекунем. ин баёнгари он аст ки дар ин даврон ҳунармандӣ рушд карда буд ва ҳар як ҳунарманд албатта тамғаи худро истифода мекард ки дар ин мавзеъ дар умум 6-7 намуди тамғаҳо кашф гардидааст. ҷолибияти дигар ин бозёфтҳо дар он ҳастанд ки дар баробари кашфи зарфҳои мукаммал солим ҳамчунин аз ин ҷо боз зарфҳои ғайриоддие бозёфт шуданд ки онҳо баёнгари он ҳастанд ки бидуни оне ки зарф дар шакли мукаммал омода гардад он пухта шудааст. яъне ин баёнгари он аст ки албатта ки тоҷирон ин гуна зарфҳоро аз як минтақа ба минтақаи дигар барои тиҷорат интиқол намедоданд, балки ин бозёфт баёнгари он аст ки дар ин мавзеъ хумдони сафолпазир арзи ҳастӣ кардааст ки маҳз дар ҳамин мавзеъ ҳунармандон зарфҳоро пухта ва баъдан албатта моли худро пешниҳоди харидорон менамуданд ва ин аз рушди ҳунармандӣ дар ин маҳал гувоҳӣ медиҳад. тамошобинони гиромӣ, дар ин мавзеъи таърихӣ дар натиҷаи корҳои бостоншиносӣ осоре бозёфт гардидааст ки он аз рушди ҳунармандӣ гувоҳӣ медиҳад. аз ҷумла ҳунармандон дар ин даврон зарфҳои гуногун шакл омода ва мавриди истифода қарор доданд ки навъи ҳаҷман калони онро хумном мебаранд. ва як аз ҷолибтарин бозёфтҳои марбут ба ҳунармандӣ ин айём дар он аст ки ин ҷо хуме бозёфт гардидааст ки ин хум албатта ҳаҷман калон буда он дорои сарпӯш мебошад ки ин низ аз гил сохта шуда ва баъдан пухта шудааст. ва дар умум ин як аз ҷолибтарин ва муҳимтарин бозёфтҳо мебошад, зеро аз ҳудуди ин ёдгорӣ бори нахуст ин гуна хуми ҳаҷман калон бо сарпӯш кашф гардидааст ва дар дохили ин хум албатта донагиҳои гуногун ҳифз карда мешуд, аз ҷумла шарбати онҳо ки ин албатта баёнгари он аст ки дар он айём барои омода намудани навъҳои гуногуни шарбат онҳо сайю талош менамуданд ва дар ин осори таърихӣ албатта боқимондаҳои ин гуна шарбат ҳифз гардидааст ки ин албатта дар натиҷаи омӯзиши минбаъда муайян карда мешавад ки кадом навъи донагиҳо барои омода намудани шарбатҳо истифода гардиданд. чуноне ки натиҷаи корҳои бостоншиносӣ шаҳодат медиҳанд, дар ин мавзеъ ки дар умқи 3 метр мо қарор дорем, 4 қабати таърихии замони кушониён кашф гардидааст ва ин осоре ки дар ин ҷо айни ҳол мушоҳида карда мешаванд, инҳо дар давраҳои мухталиф марбут ба замони империяи кушониён албатта кашф гардиданд. тамошобинони гиромӣ, дар ин манзараҳои табиие ки ба истилоҳ теппаҳо ном бурда мешаванд, бо назари аввал албатта як ҷои хушк холӣ ҳаст, аммо дар умқи ин гуна ёдгориҳое нуфтанд ки онҳо аҳамияти хеле муҳим ва таърихӣ доранд. айни ҳол мо дар умқи 3 метр қарор дорем ва албатта барои дохил шудан ва аз он ба берун баромадан мо аз зинабҳоя бояд истифода намоем ва ин мавзеъҳо аҳамияти хеле муҳими илмӣ ва таърихӣ доранд, зеро дар ин ҷо ганҷи осори марбут ба ниёгони тоҷик нуфтааст. тамошобинони гиромӣ, дар умум дар натиҷаи корҳои бостоншиносӣ дар ин мавзеъи таърихӣ дар мавсими кунунӣ аз ҷониби бостоншиносони осорхонаи Миллии Туҳистон осори зиёди марбут ба ҳунари шаҳрсозӣ, меъморӣ, кулолгарӣ, ороиши занона ва дигар осоре бозёфт гардиданд ки онҳо аҳамияти хеле муҳими илмӣ ва таърихӣ доранд ва умед бар он мебандем ки дар давраҳои баъдӣ албатта дар натиҷаи ин корҳои бостоншиносӣ аз ин мавзеъ боз дигар осори гаронарзиши ниёгони тоҷикон кашф гардида барои
عمیق‌تر و البته بهتر و خوبتر آموزش نمودن صحیفه‌های روشن تاریخ ملت تاجیک باز هم یک شرایط مساعد فراهم خواهند آورد.